با عرض سلام و سپاس با یکی شما بینندگان عزیز که پیوسته خبرهای تازه را از رادیوی آزادی تماشا میکنید. شادوگل خوجا هستم و ساعتی 10 با وقت پراگ در خدمت شما با خبرهای تازه در چند دقیقه دیگر و امیدوارم که ما را همراهی میکنید تا آخری صحبت تا اینکه در جریان تازه های تاجیکستان و جهان باشید. در رابطه با مرگ عزیزبек раҷабов сокини 18 солаи ноҳияи айни вилояти суғ ки дар як занозанӣ дар рӯзи иди қурбон имсол маҷрӯҳ шуда дар бемористон ҷон дод, 4 ҷавон муттаҳам шуданд. Ба итлои дарёфтӣ 3 нафари онҳо дар боздоштанд ва як ҷавони дигар бо шарти берун нарафтан аз маҳалли зист дар озодӣ мебошад. Як манбаъ дар дӯстдории ноҳияи айнӣ ба радиои Озодӣ гуфт нисбат ба Ҳабибулло Раҳмонов, Мақсудҷон Ниёзов ва Тамкин Раҳмонов бо моддаи авбошӣ ва нисбат ба Сарбоз Раҳмонов барои қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ парванда шуданд. кӯшишҳои радиои Озодӣ барои суҳбат бо пайвандони 4 ҷавони гумонбар то ин дам бенатиҷа буд, вале хонаводаи عزیزبek раҷабов аз ҷараёни тафтишот розӣ нестанд ва мегӯянд ба муттаҳамон айбҳои сабук пешниҳод шудааст. бо гузашти тақрибан 2 ҳафта аз ҳодиса ҳанӯз мақомот сабаби аслии занозании ҷавононро ки боис ба марги як нафари онҳо шуд нагуфтанд. танҳо модари عزیزبek раҷабов ва пайвандони дигараш дар суҳбати пешини худ бо радиои Озодӣ ишора карданд ки ин ҳосили хусумати байни деҳаҳои ревад ва ёвони ноҳияи айнӣ мебошад. расонаҳои русӣ менависанд ки мақомоти вилояти Самара барои дубора ҷамъ нашудани муҳоҷирон дар марз постгоҳи назоратӣ таъсис додааст. ба гуфтаи ин расонаҳо то 7 август тақрибан 100 шаҳрванди Тоҷикистон ва 2000 шаҳрванди Ӯзбекистон аз марзи Русия дар вилояти Самара хориҷ карда шуданд. аммо мақомоти ин вилоят мегӯянд аз эҳтимол дур нест ба хотири бозгаштан ба ватан дигарбора муҳоҷирон талоши ҷамъ шудан дар марзро хоҳанд кард. барои ҷилавгирии чораҳо андешида шуданд. аз оғози панҷшавии вируси корона бисёре аз муҳоҷирон дар Русия бекор ва бедаромад монданд. қисме аз онҳо тасмим гирифтанд ки бо ҳар роҳи мумкин худро ба ватанашон расонанд. аз фасли баҳор ба ин тараф дар марзи Русия бо Қазоқистон ба таври давомдор шаҳрвандони Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон ҷамъ мешаванд, вале ба онҳо танҳо баъди дахолати ҳукуматҳои кишварашон иҷозаи убур дода мешавад. ва бори дигар хотиррасон мекунам бинандагони азиз ки то ҳамин лаҳзаҳо дар бораи боз шудани марз ва ё ин ки барқарор шудани парвозҳои доимӣ байни Тоҷикистону Русия хабари тозае нест. дар тамоми минтақаҳои Ӯзбекистон аз 15 август ба ҳаракати рӯзонаи воситаҳои нақлиёт миёни минтақаҳо иҷоза дода шуда парвозҳо ва равои дохилии қатораҳо аз сар гирифта мешавад. дар ин бора президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев дар як ҷаласаи видеои худ 12 август хабар дод. ба огаҳии хадамоти матбуотии президенти Ӯзбекистон истироҳатгоҳҳо, меҳмонсаройҳо, осорхонаҳо, кошонаҳои ҳусн ва сарtaрошхонаҳо дубора ба фаъолият мепардозанд. ба баргузории ҷашнҳои хонаводагӣ низ бо ширкати на бештар аз 30 нафар ва бо риояи талаботи ҷорӣ иҷозат дода мешавад. интизор меравад ба равои воситаҳои нақлиёт миёни минтақаҳои Ӯзбекистон аз 17 август иҷозат шавад. бозорҳои либосфурӯшӣ ва масолаи сохтмонӣ, марказҳои бузурги савдо, толорҳои варзишӣ ва ҳавзҳо аз 20 август дарои худро дубора боз мекунанд. як сокини 47-солаи деҳаи Лангари шаҳри Норак ҳангоми пистачинӣ ба ҷарии умқаш 20 метр сарозер шудааст. ҳодиса рӯзи 11 август ба амал омадааст. ба ҷои ҳодиса кормандони шӯъба ва хадамоти ҳарбӣ кунонидашудаи наҷоти кӯҳии ҷумҳуриявӣ дар шаҳри Норак сафарбар шуда шаҳрванди захмиро аз ҷарӣ берун оварданд. ин зан ба бемористони шаҳри Норак интиқол ёфт ва духтурон ҳоло ҳолашро хуб арзёбӣ мекунанд. хабаргузориҳои Русия навиштанд ки Қирғизистон дар амал ба табаи ин кишвар гирифтани 2 шаҳрвандиро иҷозат медиҳад. агар шаҳрванди Қирғизистон шиносномаи Русия ва ё кишвари дигареро гирифт, метавонад мақоми расмии ҳамватани дорои шаҳрвандии хориҷиро ба даст орад. танҳо шаҳрвандии 4 кишвари ҳаммарз ба ин рӯйхат шомил намешаванд. яъне қирғизҳое ки шаҳрвандии Қазоқистон, Ӯзбекистон, Чин ва Тоҷикистонро доранд, аз гирифтани чунин мақом маҳрум ҳастанд. бар пояи дастури Сооронбой Ҷэймбеков фарди дорои мақоми ҳамватани дорои шаҳрвандии хориҷӣ ҳақ хоҳад дошт ки бидуни раводиди сафар рафту омад кунад, бидуни санади иловагӣ кору таҳсил намояд ва ё аз хадамоти тиббӣ баҳраманд шавад. зимнан бояд гуфт ки Тоҷикистон танҳо бо Русия 2 шаҳрвандиро иҷозат додааст.
дар муқобили сирояти саросарии коронавирус кишварҳои амрикои лотинӣ талош доранд ба ваксинаи он дастрасӣ пайдо кунанд. рӯзи 12 август аёлати Паранаи Бразилия сӯзиши ба имзо расонд ки бар асоси он ваксинаи нави русӣ дар ин устон озмоиш ва истеҳсол шавад. ин дар ҳолест ки то кунун муфид ва бехатар будани ин ваксина собит нашудааст. рӯзи 11 август русия ҳам эълон кард ки аввалин шуда дар ҷаҳон бар зидди коронавирус ваксина истеҳсол намудаву ба истифодаи он иҷоза додааст. коршиносон аз он нигаронанд ки ваксинаи Спутник V Русия аз марҳилаи сеюми озмоишӣ нагузаштааст ва коршиносони тиббии мустақил онро арзёбӣ накарданд. дар саросари ҷаҳон беш аз 150 ваксина бар зидди коронавирус озмоиш мешавад. ва раёсати вазорати корҳои дохилии душанбе се блогери тоҷикро барои масхара ва табдили як бачаи ноболиғи 14-сола ба арӯси замонавӣ боздошт кардааст. бо ҳукми додгоҳ Аҳлиддин Хоҷаев мулаққаб ба Кучкар ва Акбар Муҳаммадиев ба 5 ва 7 рӯзи маҳбас маҳкум шуда, Матлуба Кулиева барои кӯдаки хурдсол доштанаш 406 сомонӣ ҷарима бастааст. рӯзи 11 август дар интернет видеое нашр шуд ки ин се блогер ба тани писарбачаи ноболиғ ки хеши Аҳлиддин Хоҷаев будааст либоси чакани духтарона пӯшонида, рӯяшро ҳамчун духтар бо маҳсулотҳои ороишӣ рангубор намуда бар зами ин дар сараш тухм мешикунанд. корбарон аз блогерҳо интиқод карданд ки ба хотири чанд лайк ва ҷамъ овардани тамошобин меъёрҳои ахлоқӣ ва ҳуқуқи кӯдакро зери пой карданд. ва бинандагони азиз, бо ин хабарҳо мерасем ба поёни суҳбати ин соат ва ёдатон наравад ки 3 соат пас ман шуморо дар пахши мустақими барномаи хабарӣ дар Озодӣ видео мунтазир хоҳам буд бо гузоришҳои рӯз ва мутмаинам ки шумо моро ҳамроҳӣ мекунед чун ҳамеша. ва агар то он вақт шумо ҳар хабаре доред ва ё навори ҷолибе доред ки мехоҳед дар радиои Озодӣ истифода шавад, лутфан барои мо ирсол кунед. аз ҳамкории шумо сипосгузорем, ҳамчунин аз ҳамроҳии шумо ташаккур мегӯем ва то суҳбати навбатӣ худро эҳтиёт кунед.